Якуми февраль дарима щитодар Таджикистан боз мешавад. Дар ин бора баъзе плюс як манбаи наздик ба ситоди ҷумҳуриявии пешгирӣ ва паҳншавии коронавирус дар Таҷикистон иттилоъ дод. Бинобар иттилои ӯ ин тавофуқ дар ҷаласаи имрӯзи ситоди ҷумҳуриявии пешгирӣ ва паҳншавии коронавирус, ки ҳамакнун ҷараён дорад, ҳосил шудааст. Дар ҷаласаи имрӯзи ситод вазорати тандурустӣ ва кумитаи дин масъул шуданд, ки шарту шароити намозгузорӣ дар масоҷидро ба назар гирифта хатарҳои коронавирусро муайян кунанд. Агар то 1 феврал иттифоқи дигаре рух надиҳад, ба намозгузорӣ дар масҷидҳо иҷоза дода мешавад, гуфт манба ба Азия Плюс. Ба гуфтаи ӯ, пас аз хатми ҷаласаи имрӯзии ситод, ниҳодҳои масъул шарту шароитро барои намозгузорон эълон мекунанд. Масҷидҳоро дар ҷумҳурӣ пас аз хуруҷи вируси корона аввали моҳи марти соли 2020 баста буданд. Сабаби асосии худдорӣ аз намози ҷамоат ё ки намози ҷумъа бемории коронавирус буд, ки тамоми ҷаҳонро фаро гирифтагӣ буд. Бинобар иттилои расмие, ки вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ дар чанд рӯзи ахир пешниҳод мекунад, дар Тоҷикистон мавридҳои сироятёбӣ ба коронавирус дигар сабти ном нашудааст ва беморони гирифтор ба ин вирус ҳам дигар боқӣ намондаанд. Орзуисо Фирӯз Умарзода, Азия Плюс.